Комбайни мо ини бункерш 2010 сол. Ана комбайн гандум медрава, ҷав медрава, макка медрава, семечка медрава ида. Ана шолира ҷошта худаш медрава. 2010 солай. Ана паҳми жаткаш 2 метру 20 сантиметр дай. Ана бо чиша бугум, ино бункериш анеми тут 1 тонну 200 кило мебара инами бункерай. Ана и кабинаш спалкаям дора, спалкаш. Ана радиатори алтай задагиай, обш гарм намешава тобистондаам. Ина бункерша чиз каз ҷамъ кунакш, капнител мега. Хоб, 2010 сол. Хоб, не турбае ки каҳа мепартова. Ина баллонош, баллонош созаяка. Ана инҷа мереза.